Нафаҳмад, ҳеч кас нафаҳмад. Баъд Асланшоҳ, хай, як арақ унҷа ним мондагӣ буд, вай худаш ба стакан ба мерезаду вай об асту. Баъд мегӯяд, ки хай, арақи нава мекушанд, ва шишаи нава дар пеши назари тамошобин чақ чақ мезананд, натуральный, тамошобин бовар мекунад, ки ин арақ несту. Хай, ака, ҳамин хел карда истодан, ки дар ҳамон пиёлаи ман, стакани ман пур мекунад ва қариб 170, 180 грамм мебарад. Ман бо чор саҳнаи дигар дорам. Агар ин саҳнаи ҳамин қати ман нӯшам, баромада равам, ҳеҷ гап не. Вай худаш менӯшаду баромада меравад. Ҳая, кеш барои муваффақиятҳои корамон, балои ин хел, ин хел, ана мерем дар Минск, дар ким куҷо кайф мекунем, ин мекунем, фалон мекунем, гуфта, хоҳем оимчаҳое мебарем, фалон мекунем. Барои ҳамин коро, хай, мо кайф карда, хай, мебинам, ки бисёр рехтааст. Хай, мегӯям, дигар об аст, менӯшем. Поя зада ва ҳамаи ҳунаромона карда, ҳамана ҳамин мегирам, ду қут мехӯрам, мефаҳмам, ки ин об аст, арақа ҳақиқӣ аст. Дигар аз ин кор гаштан нест. Рафт, аллакай ду-се қут рафт. Мо ҳамона хӯрда истодаем. Ман саҳнаи охиронама фикр мекунам, ки охирон саҳнама ман чӣ хел мебарам. Ман нӯшидам ҳамин хелу Асланшоҳ ба тамоман нигоҳ накардам. Пушти саҳна ҳама гуфта вай карда истод. Мебинем, ин тараф, он тараф ҳамаро.